ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони канали Мадина Тиҷи, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. имрӯз мехоҳам як саргузаште ки асоси воқеӣ дошта баҳратон пешкаш намоям. ҳатман дар канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. салом дӯстон, номи ман махфӣ мебошад. як рӯз бо бародарам ба кори замин машғул будем. ногаҳон духтареро дидам. аз сини мактаб бо ҳамсинфонаш ба сӯи шаҳри нав ба маршировка мерафтанд. ногаҳон чашмам ба духтари нозанине афтиду худамро он қадар гум кардам ки хаёл кардам ки дар дилам ҳамон духтари нозанин ҷой шуд. ногаҳон як ҳамсинфаш як бача ҳамон духтаро гапи қабеҳ зад. ман ба ғазаб омадаму сӯи ҳамон бача назар карда гуфтам: ту худ кӣ ҳастӣ ки ба сӯи ин духтари нозанин ин хел гапи қабеҳ мезанӣ? магар ту ҳам апа ва хоҳар надорӣ? боз дар моҳи шарифи рамазон ин тавр гапи қабеҳ назан. гуфтаму ӯ бача гуфт: ҳамсинфаш мешавам, узр мехоҳам, барои гапи қабеҳ задам. акаҷон, дигар такрор намешавад. боз узр гуфту рафт. аз маршировка омаданд. ногаҳон: ҷиҳанчаам, ба ман монда набошед. ака гуфт: саломатӣ мехоҳам. гуфтаму ҷиҳанамро ба сӯям даъват карда гуфтам ки дугонаатро бигӯ ки гӯшашро меборам. ҷиҳанчаам ба сӯи ман гуфт: нахот як духтари нозанинро шумо гӯшашро буред? тинҷӣ аст, ин гапро задед. ба сӯи ҷиҳанчаам шӯхӣ карда гуфтаму рафтанд. баъди чанд қапас намози шом шуд. ду бо бародарам ба сӯи хона рафтем. аз байн 2 рӯз гузашту ба шаҳри Москва омадам. номерҳои телефонашро пайдо кардаму бо тавассути интернет сайти имо занг зада шиносоӣ пайдо кардам. аз нав як бори дигар шинос шудем. ин нозанин дар шаҳри нав зиндагӣ мекард. ба сӯяш гуфтам ки тамоми вуҷудамро як дарде фурӯ гирифт ки бо забонам эҳсос карда наметавонам. дари ишқро ин духтари нозанин аз ин гап даст кашиду розӣ нашуд. пас аз илтимоси зиёде кардаму ӯ то ҳол розӣ нашуд. ба сӯи ман гуфт ки занг назанед, телефони хона аст ки ман гап намезанам. маро фиреб карданӣ буд. ман хеле ба ӯ изҳори муҳаббат кардам. ӯ то ҳатто бовар надошт, бовар намекард. то ҳол ба сӯяш гуфтамаш: чӣ кор кунам ки ту ба ман бовар кунӣ? ба ман номерҳои модаратро бидеҳ. мумкин аст бо модарат суҳбат кунам, шояд бовар мекунӣ. хандиду гуфт: бовар кардам ки дар ҳақиқат шумо дӯст доштаед. гапи маро рад накарда гуфт: ман фикр мекунам, баъд ҷавобашро медиҳам. дар давоми як ҳафта аз ин ҳафтаи мондагиаш ман розӣ нашудам. дар давоми 2-3 рӯз фикр кун гуфтам. ӯ бо гапи ман розӣ шуду аз байн 3-4 рӯз гузашт. ба ӯ гуфтамаш ки маслиҳати кардаамон чӣ шуд. ӯ хеле дар ҳаяҷон буд. намедонам чӣ тавр ба ман фаҳмонад. хеле илтимоси зиёде кардам ки то ки рад накунад. маҷбураш кардам ки то бифаҳмам дарди дилашро. ӯ суханамро рад накарда бале гуфт. ин гапро шунида худамро хушбахттарини рӯи дунё фикр кардам. гуфтамаш ки барои гапамро рад накарданат барояд ҷонамро фидоят мекунам. рӯз то рӯз меҳрамон бо якдигар зиёд мешуд. аз ман саволе пурсид: дигар надидам шуморо дар замине ки кор кардагиятон. ман инро шунида гуфтам ки ман аз ҳамон рӯз то ин ҷониб аз кори замин озодам. ба ин гапи ман хайру хур шуду барои чӣ ин хел ҳарф мезанед? ба сӯяш гуфтам ки зиқ намешавӣ барояд бифаҳмонам. ӯ нозанини хушрӯӣ бале мегӯяд. охир бароятон чӣ шуд? ман дар Москва ба муҳоҷирати меҳнатӣ омадам. ӯ ба ман бовар накард ки шумо маро фиреб мекунед. ман бовар намекунам. як акс гирифтаму равонаш кардам. аз ин гапро фаҳмида аксро дида ғамгин шуд. ман ба нияти ту омадам. гуфтам: худованд дар насибам. агар туро нависта бошад, иншаллоҳ туро хушбахттарини рӯи дунё мекунам. хеле хурсанд шуд. аз байн 4 моҳ гузашт.
меҳри мо бо якдигар зиёд мешуд, то ҳатто мехостам ки бо басои нозанинам биравам, аммо илоҷе надоштам. тоқат карда истодам. азоб аст, ошиқи бе якдигар. аммо чӣ кор бикунам? ӯ ба ман гуфт ки ман дар шаҳри душанбе таҳсил мекунам. ман розӣ шудаму гуфтам бирав, таҳсил бикун. як омӯзгори бишав ки дар халқу ватани худат хизмататро бикун. ман документҳоямро супоридам. ҷавобашро интизор буд. фақат дуруд бар худованд мекардам. агар ман гузарам мехонам, соҳиби диплом мешавам, ба халқу ватани худ хизмат мекунам, мегуфт. рӯзи аниқшавии ҷавобро интизор будем. тақрибан то соатҳои 12 ё 1 шаб мо интизори ҷавоби ин нозанинамон шудем. аз тарафи донишгоҳ ногаҳон паёмаке омад. дилаш ҳамчунон тапише мезад. аз интизори вориди паёмак шудӣ. бо ашки шодӣ намедонад чӣ гӯяд. шуморо табрик мекунем. бо касби мехостагиатон гуфта паём омад. аз хурсандӣ ин нозанинам. ман ҳам хурсанд шудам. аз 1 сентябр нозанини ман дарсро шурӯъ кард. баъд аз 1 моҳ ё 2 моҳ гапҳояш дигар шуд. гапгардонӣ мекард. рӯз то рӯз гапҳояш тағйир меёфт. мегуфтамаш, барои чӣ ин тавр мекунӣ? аз рӯзе ки ба душанбе омадӣ гапҳоят дигар хел шудааст. бо ман барои чӣ ин тавр рафтор мекунӣ? аз сабабе ки ман бисёр асабонӣ будам. мегуфтамаш ки аз рӯзе ба душанбе омадӣ ба гапҳоям гӯш намекунӣ, гапгардонӣ мекунӣ ё ягон тайёфтагӣ ҳастӣ. гуфта ба сӯяш мегуфтам. ин гапу хабар барои ман хеле дарднокӣ буд. бародарон ва апаву хоҳарон, ҳамаашро паси сар кардаму ишқамро давом додам. аммо рӯзҳои охир писанд ҳам намекард. рӯзи 4 моҳ пеш модарам ба ман занг зада гуфтанд ки писарам, мехоҳам туро оиладор кунам. ин гапро фаҳмида ҳуш аз сарам парид. гуфтам модарҷон, ба он шарте ки ман розӣ мешавам ки духтарро худам интихоб мекунам. модарам розӣ шуданду гуфтанд ки мумкин аст ки бифаҳмам он духтари интихоб мекардагиатро. ҳамашро фаҳмондам. гуфтам. модарам ба ман гуфтанд ки интизор шав то мо сарҷамъ шуда фикр кунем. аз байн 1 моҳ гузашт. модарам ба саволи додам ҷавоб намедиҳад. маҷбур шудаму пурсидам, вале илоҷ надоштам. афсӯс ки падарам розӣ нашуданд. хеле аз падарам илтимос кардам то ки розӣ шаванд. аз суханонам, аммо падарам розӣ нестанд. 1 ҳафта гузашту модарам занг зада гуфтанд ки писарам, ту ба акси ин духтар бингар, шояд маъқулат мешавад. ман фикр кардам ки ҳамон нозанини худамро медиҳанд, аммо он духтар дигар буд. ба модарам гуфтам ки ман зан намегирам. модарам гуфт ки падарат розӣ нест. ногаҳон падарам телефонро гирифтанду ба ман хеле дағалона гап зада илоҷе надорам. ба ман вақтро аниқ карданду гуфтанд ки ба ман аксҳоятро равон кун ки то ман ба хонаи духтар барем, нишон бидиҳем, чунки ман аз падар сахт метарсидам. илоҷе надоштам. баъд аксҳоямро равон кардам. рӯзам хеле вазнин буд. намедонистам чӣ кор кунам. ба дӯст доштаам намехостам ки ин гапи шударо бигӯям. ба дӯст доштаам намехостам ки ин гапро бигӯям. аммо намехостам ки зиқ бишавад. корро падарам пеш бурданд. ба хонаи ҳамон духтари ёфтагиашон рафтанд. оилаи духтар розӣ шуданд. рӯзе чалабариро аниқ мекунанд. ман ба як хулосае омадам ки ман як роҳ дорам. ба хонаводаамон занг зада пурсидам ки он духтар ки аст, номаш чӣ аст, аз кадом оила аст, номи падару модараш чӣ аст. мехоҳам бифаҳмам то ки ман розӣ бишавам. ман ки гуфтам ба модарам ки ман розиам. модарам хеле хурсанд шуданд. хайру хуш карда телефонро хомӯш кардам. ман чӣ кор кардам? ба ҷураи ҷониям ки аз хурдӣ то ин ҷониб дӯст ҳастем. дар пастиву баландиҳои ҳаёт мо бо якдигарем. ба дӯстам занг зада ҳамаи гапро фаҳмондам. аз дӯстам як хоҳиши зиёдро мехостам то ки хоҳиши маро иҷро бикунад. имрӯз ман ниёзи дӯстӣ дорам. адресҳои ҳамон духтари падарам ёфтагиро додаму гуфтам ки ҳамон духтарро ёбу
ба ман занг зада телефонро деҳ, ба ӯ гап доштам. 3 рӯз ба сӯи хонаи ҳамон духтар мерафту аз он духтар дараке набуд. ногаҳон ба берун мепарояду дӯстам мепурсад, номи духтарро мегираду мегӯяд ки шумо ҳастед? духтар бале мегӯяд. чӣ хизмат кунам акаҷон, тинҷӣ аст? аз ман чӣ мехоҳед? мегӯяд. ногаҳон ба ман занг омаду дидам дӯстам, бародарам, ҷониям хизмати маро иҷро кард. зангро бардоштам. алло гуфтаму дар гӯшам як садои духтар расид. гуфтамаш ту кӣ ҳастӣ? гуфт гӯш мекунам, чӣ гап доред? гуфтамаш ту ҳамон духтар ҳастӣ? бале гуфт ман ҳастам. ман шукр аз худованд мекардам. худамро шинос кардам. ӯ фаҳмид ки ман кӣ ҳастам. ҳамаи саргузаштамро фаҳмонидам. гуфтамаш ки худованд ҳамаро ба дӯстдоштааш бирасонад, аммо ман дӯстдошта дорам. намехоҳам дӯстдоштаамро дар нимароҳ партоям. узр намехоҳам дар зиндагият озоре бинӣ. падару модари ман ба хонаатон ки омаданд аз ту илтимос мехоҳам ба модарам бигӯӣ ки ман розӣ нестам, то ки отказ шавад. ба ҳамин духтар розӣ шуд. чанд муддате модарам ба хонаи духтар занг зада мегӯяд ки интизор шаветон, ба хонаи шумо рафта ба дасти арӯс чала меандозем. аммо корам барор гирифт. модари духтар мегӯяд ки духтарамон розӣ нест. чӣ қадар розӣ кардем, ҳам аммо розӣ намешавад. ин гапро ман фаҳмида хеле хурсанд шудам. нозанинам аз ин гапҳо хабаре надошт, аммо нахостам ки зиқаш кунам. гапзаниамон 8 моҳ давом кард. меҳрамон оҳиста оҳиста канда мешавад. ҳар рӯз қариб ҷангу ҷанҷол, гапи хуш нест дар байнамон. як ҳафта бо якдигар гап намезадем, аммо ман дӯсташ медоштам. бо ҳамаи гап тоқат карда боз занг задем. бе ӯ ман наметонам. занг зада катияш гап задам, аммо катиам соз гап намезад. аз касе хабардор шудааст ки падару модари ман ба хонаи ҳамон духтар рафтанду ӯро хостгорӣ мекунанд. ба ман мегӯяд ки ман гап намезанам. раванд ҳамон духтари дилхоҳашонро ёвану келин кунанд. дигар манда ягон калима ё ягон зарра нанависед. интизор ҳам нашавед ки ман катиятон гап намезанам, ки магар ман аз ҳамон духтари ёфтагиашон чӣ камбудие дорам, ки ба хонаи ҳамон духтар рафтанд. боз ман худамро ба пастию баландиҳо зада гуфтамаш мон касеро интихоб кунад. боз ман рад мекунам. аз падару модарам ман қасам хӯрдам ки то охири умрам бо ту мемонам, аммо ба суханҳоям бовар намекунад. аммо тоқатам тоқ шуд. аз ҷонам ҳам сер шудам. гуфтамаш ки бирав. касе ки маъқулат ҳаст бигир. маро дар нимароҳ партофт. намедонам ин феълу рафтори ин духтар аз рӯи рашк бошад ё касе ки ҳаст аз ман боло аст. агар зиндагиамон барои пулу мол бошад, мурданам беҳ аст. ҳамин қадар бароят гуфтаниям. агар фикр кардӣ ки ҳама чизро аз даст додӣ, дар ёд дор, дарахт ҳар сол тамоми баргҳояшро аз даст медиҳад, аммо зиндагиро давом медиҳад ва интизори баҳори нав мешавад. ин 4 мисра рубоӣ баҳри ту мегӯям. гул дар боғ мерӯяд, ишқ дар дил. гулро боғбон мепарварад, ишқро ду дил. интизори маргаму ҷонам ширинӣ мекунад. дидани рӯяш мехоҳам роҳ дурӣ мекунад. шунавандагони азизу гиромӣ, ҳатман фикрҳоятонро дар комментария нависед. касоне ки мехоҳанд саргузашти худашонро рӯи навор биёранд, номерҳои ватсап, имо, вайбер дар комментарияи ҳамин видео закрепит кардагем. метавонед даромада равон кунед. хайр, то видеоҳои оянда.